Салом алейкум бародарои ҷон ва бародарои подписчикои Топ Мошино. Ҳама каса созен, хубен, саломатиякотон ҳама тенҷай. Бародарои ҷон, мошинбозори шаҳри Душанбеда қарор дорем. Якчанд мошинаи арзон қимат ба навор гирифтагем. Мақсад видеоро нагзаронда то охира тамошо мекунем. Бародарҷоно, ана чӣ гуфтанем, кадоме дар чӣ намуди мошин махула обязательно дар комментария қайдиш кунам. Баъд баъзе бародарои имрӯзӣ комментарияда менависанд ки фалон мошин намешава ба навор гирифта, барое ки бародарҷон мошинои ӯ як хеле мақсад мепартояд қимати бадай. Вақте қимати арзон старатса мекунему, баъд суршам мекунем ки мақсад тамом буда анде арзон биғалтав қимат не ки то як подписчикмо айми канали мошин харидорӣ кунад ки дар мо бо як долгу боша. Бародарои ҷон, хулас дастгиритон гарени бад ста шерои нар ҳама каса медорем, лайкҳоро мезанем, 2,500 боло мекунем. Барое ки як ҳамун лайкча як жилеш мекунем, мо аю лайк мода. Бародарои ҷон, ягон кас на пул мета, на ягон чи ма 100% гарантия метавонам дар гапам. ҳамун лайка ба кадом хотир бувар ки даҳано монузе дар ка лайка биза, ки бисёри бачам гап зани бувар ки лайка биза айби бад мешавад шеринара. Ягон ҷои вайш нестам, я лайка ки биза, просто лайка шумо ки задем видеои ма подписчикони Топ дақиқез бо як бародари ғариби мо мақсади видеои моро мебинад. Бародарҷоно, бо як соҳиби як мошин мешавад, як мошин айнар навои мошинбозор ба хабар мешавад. Хулас гапа зиёдтар намекунем. ҳаматон до тамошои хуб, сарбаланду хонобод бошен. Кадоме дар чӣ намуди мошин махфула дар комментария обязательно қайдиш кунад. Агар ягон гапи хато, ягон гапи ноҷоз зада бошем, узри зиёд пешакӣ хоҳонем, ҳамаша дар комментария қайд кунем. ба шумо тамошои хуб, сарбаланду хонобод бошен. Навора то охира тамошо мекунем, дастгира фаромӯш намекунем. Марҳамат, хундаи навбатии хундаи Аванте. Светиш камтарака, свети ниходовия. Бародарои ҷон, неки нархш дастрас. Хай ҳаста бо занако мақсад мегирифтагӣ да ҳамин свето, балечко ҳар свет ҳар хела. Марҳамат, ама каса тамошо мекунем. Мошин камбудиш ҳамия ки ана галаген и тарафш нестай. Бародарои ҷон, диска калпакай. Агар сафед мешид бо беҳтарин мешид, неки насибаш да ҳами буда. Марҳамат, ама каса тамошо мекунем. Ана ҳолати қафоша мебинем. Марҳамат, оз як ҳолати багажша мебинем. Бародарои ҷон, ана отсекша дидесем. Бародарҷоно, ана ҳолати қафош бад набуда, задагӣ нест. Мошин бензини холия запаскои радноя ҳама чиз ҷош да, галагениш да қафош партаг буда. Галагениш кантаг буда, да қафош буда. Бародарҷоно, марҳамат, ана салонша тамошо мекунем. Дар рӯи қафо электропакет, кожни салон, апшикош кожни буда, салон латасамай блоч хулои хушулкашдаги, паталокшам тоза, салоншам бад нест. 4 дар электропакет пешиш, блокировка дар регировка бакаҳои қачақ, мақсад мултирул и комплектатсия экошай. Аки экош дар чӣ назар дорад ки мақсад простоиша, простои арзон меояд да, мақсад коробка механик, кондитсионер, мониторчаҳои заводскоӣ. Ана як ҳолати моторша мебинем. Бародарҷоно, моториш 1.6 16 клапана мешавам, ба фикрам хато накунам, моторои Донс. Марҳамат, пеш ну зада, мақсад задагӣ сахт нест. Нархш боша солош 2008 сола яка. 2008 солош. Солош боша 2008 сола. Ана нархш боша. Бародарои ҷон, 59000 сомон боз муомила мешава. Ака илтимос кардам, хоҳиш кардам дар ними шав соатҳои мақсад 12 ба 1 шави Тоҷикистона занг назан. Рӯзтаракода занг занан, дар тамос буранд. Нархш боша 59000 сомон боз муомила мешава. Рақамо та мегӯ яка? 881 00 629. Марҳамат, рақамо зери наворда занг занен, дар тамос бурен. Ба шумо тамошои хуб. Марҳамат, мошини навбатӣ. Бародарҷон, ана рости комментариядан бисёри бад хондум. Ана Карола рафти адман дударҷон, филлер рости балечкошам бисбениҳоят зиёдан партоина. Марҳамат, филлер нарх дастрас, солшам нав хушрӯ. Солош 2008 мотор 1.8 қиматтарай. Бародарои ҷон, неки нархи дастрас бо шохдорай. Бародаро шохдорош қимат мешавад. Марҳамат, ама каса тамошо мекунем. Видеоро нагзаронда. ира танировка ҳуҷҷатош чанқая ка? ҳам ҳуҷҷатош, ҳам чизаш то охири сола утилизатсия дора? Утилизатсия надошта. Ана танировка ҳуҷҷатош то охири сола буда, хела зиёд. Марҳамат, ама каса тамошо мекунем. Эскагиш кадаган, ана диска калпакай, хулас эскаги кадаган мегум. оғиё эскан хичон заводскои шарлота палота дорам, хушрӯа канда. 2008 нӯҳшам хеле меша, безключовой доступ дошта, дари пешиш.
марамат ҳолати тарафаш шохдуруш бародароҷон бениҳоят қимат мешаванд. марамат ҳолати тарафаш мошин краска талаб нест. марамат ана мебел салон электропакет салон латасалон мошин тоза потолокшам тоза. дари пеш без ключҳои дос боштай. Чеш камтара краскаш русих рӯшидаги ба хайр эмраме карбон мекунанд 200 сомон дар мақсад проблема 4 дар электропакет регировка бакаҳои блокировка дар доштай. Коробкаш боша автомат климат контрол монитор кондиционериш акамега ях кор мекунам. иш чӣ бошаи бо и зиёдия чии газ евро 4 доштай бардаҷо стар стоп ака капочак шо марамат оза кулати мотор шамидем бардаҷоно ака мега хоа даверниш метум хоа учет сниматш метунам метум чи хеле кадом меда махулай биём мега пеш савдо мекунам мотор коробка хадавиш оз мепурсем дар кадом ҳолат қарор дора ака мотор коробка хадавиш чи хелай 100% савол ҷавобиш қатъия ака мега мотор коробка хадавиш 100% савол ҷавобиш қатъи мотор 1.8 ордаро иё японкора ба кадом хотиршон тозаан мақсад ба хотири тоза буданшон иёра харидошон зурай ба ҳамин хотир харид доранд японка мақсад задагӣ сахт надоранд наш боша 85 000 сомон мега ака боз муомила дорам боз муомила не конкретна муомила дорам мега ака мақсад биён айпеш гов савдош мекунем мега рақамот ҳама гӯй ака 002 02 01 92 марҳамат рақамот зери наворда занг занед дар тамос бирем марҳамат бародарҳоҷон боз як нимта мошин суб сирхак свети хушрубу нигоҳ кунед парокдор як барои мақсад байни подписчикои модам мардуми ана шаҳри нав регар бениҳоят ҳастанд мақсад гап нест барои дастгиришон барои ҳурмати иззатшон бисёри вақт дар бозор мешинем ҳамсӯҳбат мешем варк як хелеш намефаҳманд ки тико чӣ хеле ба нарх мегирам мерам аз як маълумот барои тико метум бародарои ҷон нигоҳ кунед тикора киҷош мекафа киҷош мепуса ира ози ака мегем хай камтарак ака қиматтар меган ки мошин устуғоныш тоза ба кадом хотир тоза ози мақсади абзорчаш мекунем мебинем мошин чӣ дора яксола ҳуҷҷат яксола ҳуҷҷат утилизатсия ҳама чиш нарушка краскаш кор надора марҳамат ҳама каса тамошо мекунем анами стойкоша дидесем бародарҷоно анами стойко ай тарафи дирн мекафан ним дирн анами стойко зуруш меояд чи хеле ки мекафан марҳамат ҳолати тарафаш оз бо аякс дарини салон нишонтон метум бародарҷоно марҳамат ҳолати тарафаш бернаш хушурай намҷаш камтарак як краскаш кини бо бениҳоят хушур мешавад салонша тозагиша дидесем бардора як нехел некси пексида тоза ана дари қафош ручной буда салона бинед чи хел тоза хушру анами стойкора дидесем бародарҷон анами стойко бисёрш мекафан шпакиловка қати покриватш мекунанд анам ҷо мекафа баъд ана пеши ҷои ланҷрон ранги некси вори марҳамат бо дарои пеш электропакет ана бо чӣ дошта коробка механик салонш топ тоза пробегш боша 198 000 як капочак шӯин акаҷон мошин ака устуғонош мега бениҳоят тоза дар ҳақиқатан кузуфиш тоза буда бародарҷоно варка тикои тозарам дига намон тикорам ака мардуми рега шаҳри нав харидоршон ба хичон ҳаста ҳар як регион ба хича ҷо дора марҳамат ҳолати фартукша дестен чи хел тоза мақсад нозада чизош мақсад варди тадаги неста анами стойкои ҳамин тараф ланҷироно ҳамин тараф хато накунам ака мекафана не ҳамин сабабшон ҳамия ҳамҷошон мекафан ай ака кафидаги нест мошин тоза 4 баллониш якхела диска калпак бо чӣ дора ҳамин гуфта гапо ҳамҷоша як краска кини ду поворотник чаша зани хушруак мешаванд боварка ҳамиёра да ӯзбекистон як намуд тайёр кардасен боварка як киҷош ба кирои 220 кине бисёрша 220 мекунанд як аҷоиб мошинда марҳамат рақамошо зери наворда медонам наш боша 29 000 сомон мега ака боз муомила дора ана солаш 95 ака 96 солаш ана рақамот ҳама гӯй акаҷон 976 37 21 марҳамат рақамот зери наворда мардуми шаҳринав занг занед абизатина лайка ба хотири тикоча бизанед марҳамат бародароҷон рости як бародармон хоҳиши сахт карданд ки ана як Kia Sportage солои нави таи навес ба наворги шербача ина видеота ба қаб ки мақсад лайка абизатина суханта замида намудем шербача ина омадем ба навор мегирем солаш 2021 тоза мошин вагонай мақсад гаштагӣ нест вагонай пастави синяк шидаги ака пастави синяк шидаги мақсад номероли задагиш нестен ака
тонировка уҷатош чанд қаяка? хай хулас бо соҳибша мақсад занг бизанед, рақамоша зери навода мемонам, занг занед, дар тамос турем. Мақсад навороша ай шогирдошон пурсидастем. марамад амакаса тамошо мекунем, мошини хай дарна берна ё бародарои ҷон корам надоранд, барое ки мошинои тай навес бародарҷон то медонед чӣ хеб ба ҳавас тайёр мекунанд, баъд мошинои тару тоза меёранд. мақсади хеб спортеҷои солои навам бародарҷоно. марамад ҳолатҳои дискабалонш 4 дискабалон пачка як хела. марамад бисмилло рамураем салонша тамошо мекунем. марамад дари қафо электропакет ана обогрев сидени салон тоза салон. мақсад лата салонай мошин бӯи мақсад бӯи вагонӣ мекунад бародарои ҷон. бо ай пеш меем запхи мошини вагон худаш маълумай пакетҳои мақсад ранги типа салонӣ бесключовой доступ доштаи бародарои ҷоно. ана як пеша тамошо мекунем 4 дар электропакет блокировка дар регировка бакаҳои қатшавак датчик слипои зона ана ду тарафа мултирул доштаи коробкаш автомат D плюс климат контрол ана бо чӣ доштаи стар стоп монитор. хулас пробег чанқа боша 390 зура пробегш боша бародарои ҷон бениҳоят кам 39000 пробег дора. камтар дар дурӣ хато кардем. 39000 пробег дора. ака як капот чамекшо моторша бинем. марамад оз як ҳолати моторша бинем. 39000 пробеги бениҳоят камай. хай мошинои вагонанд мақсад да иҷа кам гаштагианд. гаштагиам нестам бигем қабулай. марамад ҳолати моторша бинем бародарои ҷон. марамад ҳадсекша дидестем бародарои ҷон. фукушино зада мошин тозагиша дидестем. мошин мақсад ака мега масъалаи задагӣ ё ки мақсад паққа шидагӣ ягон шида любой хел мақсад саволу ҷавобай. ака чанд сум бигем ира ака? 225000 сомон мега ака. боз муомила мешава мақсад ки харидори конкретна пеш биён савдо конкретна мешава. ака вариантҳои алиш ҳаста ё нест ака? ягон мошинаи сабукат боша. мақсад мега ака вариантҳои алиш ҳаста мошини сабукак меган ки мошинша қимати хеле ҳисоб накунам. мо ҳам арзон ҳисоб мекунем, иам мегам арзон ҳисоб куна як нарх мақсад ба муомила чақчақ мекунем, савдош мекунем. рақамота мегӯ ака? 900 20 00 14. марҳамат рақамо зер навода занг занед, ҳатман дар тамос буред. марҳамат сечка чай сафед бахти сафед рости подписчикои ҳамин канали тоб мошино балечкои сечка бениҳоят зиёдан бениҳоят натури да ҳамин аудитория барои масъалаи сечка ва мақсад мерседес дутима гап надоро барое ки мемонаш шамол бори савдош деса марҳамат ина саб сафедча хушруша ёфтем успед кунем бақапен нархи дастрас мемонем. ана мошин чӣ дора 4 моҳ тонировка дора. ана 3 моҳи дига ҳуҷҷат дора. мошин американкай марҳамат амакаса тамошо мекунед элеганс танаш бовар кунед шишаи вообще кор надора. марҳамат ҳолати қафоша дидесем бародарҷоно кадом мегира ошаваша насибиш куна успед куна фақат. як ҳолати багажша мебинем. и багаж ҳуй намешава ака ё ишка ака. марҳамат як ҳолати багажша мебинем. марҳамат атсека дидесен қафош бародарҷоно нозадай ана бо чӣ дора. марҳамат ҳолати тарафаш мақсади ҷош пусидагӣ кафидагӣ хеле надора. мошинчаш хушруда тоза будай чашкошам варид нест. марҳамат чашкошо успед кунед нархи дастрас мемонемша бародарҷоно. марҳамат ҳолати тарафаш элеганза америка автомата хеле мошинро мардум бовар ки ба бозор ба бозор мекунанд. нигоҳ кунед апшико кандагӣ даридагӣ нест. кожни салон мебел салон элеганс комплектасияш 4 электромаша ана чихолои мақсад мошин кожни салони зарда ака скамейко кандагӣ даридагӣ надора. марҳамат скамейко тоза бад нест. потолок заводской ҳамаи худаш. марҳамат як ҳолати комплектатсияш мебинем бардаро. нигоҳ кунед бардарҷоно коробка автомат ана автомата бовар кунед ганда мекунанд. мониторчаша бинем бо калид рибка хай америка хеле стили мил меша салонзар асер доштай блокировка дар. марҳамат ҳолаташ нархи дастрасе бародарҷоно успед кунем фақат обязательно лайкора бизанед. ҳанай лифтош меша хай кнопкаи лифтиш нестай 250 300 сомон арзиш дора бародарҷоно. газ еврочор доштай. биё ака як капо чакишо ака.
марамат як ҳолати моторша мебинем. Марамат ҳолати моторша мебинем бародарои ҷон. Оҳо, мотор D3 компрессора бародарои ҷон, мумкин ки ай замин ба осмон бипари. Марамат ҳамакаса тамошо кунед. И хели мотор, и хели комплектация, и хели сафеда. Рости мардум мекунанд, мақсад мекунанд марҳамат занг занед успед кунед насибаи кадо мебоша ошаваша. Ака масъалаи бридагӣ задагӣ хеле неста ка ҳама саволу ҷавоб қатя ки мақсад мардумо ай ким гиҷо меянд безота нашаванда. Кондитсионерш кор мекуна ка? Фрион бизана 100% кор мекуна. Рақам нарх боша бародарои ҷон 68000 сомон боз муомила меша. Фақат успед кунед нарх арзанда ё не дар комментария обязательно нависен, барои ки ҳамира съёмка мекунем то сафеду ҳами комплектатсияра 80000 съёмка кардагим 90000 то 100000 срочни яка мега боз муомила мешава. Рақамо там мегӯ яка 985 45 66 61 солиш боша бародарои ҷон 99 гуфти яка 99 тоза мега яка мақсад занг зане рақамо зер намуда занг зане дар тамос